салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон иншоалло ба хайр бошад. духтарако навори имрӯз аст ана минамуд доикачои 50 сомона да ҳама ҷо 150 сомон, дар ин мағоза 50 сомон. духтарако нигоҳ кунед, суроға бозори Корвон духтаро байни 11-12 дарвоза магазини 49 духтаро доставка надоранд. ина бинед пишам гардан шорти чаша бинанд дидед чӣ фасона ина ҳама ме 50 дидед духтаро 50 сомона. касе успед кард биёя духтаро харид кунанд ай наздик дида. ина духтаро хушрема 50 сомонак. и хеле аксио кам мешавад духтарако. фасони майка шортика бинед, молочный цвет. вау чӣ фасона диден духтаро. нархошон да дига ҷо вообще дига хела ҷонҷони ман. во ина бинед красива сафед шортикчаш тигровкай хебе духтарако. бирюзовый цвет ам доранд духтаро. ба ёша бинед чӣ хушруча 50 сомон. ина расветкаш духтаро бо фиолетови дорад духтарако. нигоҳ кунед хушруги майка шортика 50 сомон духтарако. качестваш да магар надорум. нигоҳ кунед духтарако хеббечай майка шортик барои кӯдакои навараждони 50 сомон. ё духтаро 2 сола 3 сола 4 сола 5 сола размер мешавад духтарако.